дигар 10 дирҳаму 20 дирҳам боло накунед. Яку як бора гиред. Амин масалан бензини 9 сомону 10 сомон чи 20 сомон кунед як литраш рохир. Чӣ мешавад? Баъд касе ки дорад роҳ меравад надоштагӣ, худо хоҳад як чанд ҷо як хари бесоҳибро ёфта будам. ба хар мегузарем, худо хоҳад. Мусофиронро бо хар мекашем. пешравӣ ба пеш. ассалому алайкум дӯстони азиз. дар фазои тоҷикистони азизамон ҳаво боронӣ аст. мошинҳои мо оҳиста оҳиста дар ҳамин роҳҳои валангоре ки мо дорем ба мурғобиҳо мубаддал мешаванд. аввалан як тамошо кунед, баъд суҳбатро идома медиҳем. хуб, мана ин роҳ дар зери об гӯям мешавад. хуш ба ҳоли он мурғобиҳое ки дар дохили об шино карданро дӯст медоранд, вале акнун ронандаҳои бечораам ба гумонам ба мисли мурғобӣ бояд даруни об роҳро тай кунанд. хуб, акнун шумо мошинҳоро дидед ки дар ин роҳҳои кандаву валангор дар вақти боридани борон ба мисли киштиҳо дигар шинокунон мераванд. инаш амри бахайр. чанд рӯз шуд болоравии нархи сӯзишворӣ боз ҳам ронандагонро нигарон кардааст. дар тамоми нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ нархи гази моеъ боз болотар шуд дар 2-3 рӯзи пеш. баъд ин хотир ман ба ҳамаи онҳое ки ба тиҷорати сӯзишворӣ, бензин ва гази моеъ машғуланд як тавсия медиҳам. шумо хуб гӯш кинед. ҳамин бузургони мо дар гузашта ба мо шумо тавсия медоданд ки сабр кунед, тоқат кунед. мардуми мо ҳамин чизро ҳалқабаргӯш карданд ва ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунанд. дар ҳама гуна ҳолат сабр мекунанд. ва ҳамин гуна ҳам шуда ки дигар мардуми мо сабр карда ба ҳама чӣ одат карданд. ин баланд кардани нархи сӯзишворӣ ҳам дигар шумо чӣ мекунед? ба мардум ягон зарар расонида наметавонед. асабашонро хароб намекунед. дигар 10 дирҳаму 20 дирҳам боло накунед. яку як бора гиред. ҳамин масалан бензини 9 сомону 10 сомон чи 20 сомон кунед як литраш рохир. чӣ мешавад? инаш ҳам не. хайр, гази моеъ мегӯед бисёртар савдо мешавад. гази моеъро шурӯъ кунед аз як бора 10 сомонӣ. то ин хел ҳар як ду рӯз пас 10 дирҳаму 20 дирҳам зиёд кардаву худатонро шармандаи ин дунё ва охират карда. мардуми мо ҳамин хел одате ҳам доранд ки ба як гадое 5 сомону 10 сомон хайр мекунанд. ин хел 20 дирҳам зиёд накунед. охир яку як бора 10 сомон кунед, боз як 2 соли дигар мардум тоқат кардаву одат мекунанд. ҳамин хел не? ин тавсия чӣ хел аст ба шои шумо? ин кинояе аст. боз акнун баъзеҳо санги маломат ҳам назанед ки ин 10 сомон кардани газ акнун чӣ мешавад? аз ин гуна ҳар рӯз 20 дирҳаму 15 дирҳаму 30 дирҳам зиёд кардан, биёед яку як бора нархро ба осмони ҳафтум бардоред. баъд касе ки дорад роҳ меравад надоштагӣ, худо хоҳад як чанд ҷо як хари бесоҳибро ёфта будам. ба хар мегузарем, худо хоҳад. мусофиронро бо хар мекашем. пешравӣ ба пеш.